ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар ин ҷа чӣ хеле ки мебинем бо рӯи мои Турсия омада расид. шукри худо бегаӣ гирифтам. дар ин ҷа духтаракое ки предоплата кардагӣ буданд 50% ма регистратсияшон кардам. дар сетка гирифтам маша. худо хоҳад бурда почтада месупорам баъд аз видео. дар ин ҷа хеле ҷинсовкаҳо заказ кардагӣ будам. инҳа омада расид. ҷинсовкаҳои айзону поёна як ба фикрам ки 1,5 ваҷа ба айзону поёна ранги кирта мепӯшида ҷинскати зимистонда. инҷа да платиёи дароз ҳастай. двойка тройка ҳоз якта ба якта да манекен пӯшонда шумо да нишон медиҳам ки бинен чӣ моделҳо заказ кардагима. ма видеоша картинкаҳоша дар видео мондагӣ будам. ҳозир бо качествоша ай пешин мебинем ки чӣ хеле на самом деле. инам хеле платия дароз заказ кардам. ранги абая бинен чӣ хеле хушрӯай. двухниткай тиканаш беҳад аҷоиботай тикана чӣ хеле ки дар видео дар канал мондагӣ будам. картинкаҳошона видеошона гӯем качествоша нам хеле аҷоиботай. нам хеле инҷош вай дора маҳраво нигина дора. нигинаҳои иам хеле сахтай ба шуштан ба вай ҳичи намешава ё намерезан. ози бачаҷон инам хеле капюшон дора. размери ки да манекене размери 60 духтаро калонай размери 60 хеле дарозай аҷоиботай качества шута мепӯшӣ. пешам хеле фасон дора. нархаш 2200 ду размер мондагай ба фикрам 60 размери 56 58 60 мондаги духтаро. марҳамат кадомида дар кор боша заказ кунед. доставкаи мо ба почта Россия ба ҳама шаҳрҳои мо рӯй мекунем. инай тройка духтаро бинен чӣ хел аҷоиботай. свети хакияй хаки хеле тёмнитарай беҳад аҷоибот светаш. нам хел футболкаш бе остинаи футболкаш нам хел остинаш калтай то есть капюшон дора. хел остинакош вай дора манжет дора. инҷашам хел ранги сетишнияю тагаш паткладай хеле кушодаги нестай тагаш паткалад дора. аҷоиботай айра мами 3 размер мондаги духтаро. марҳамат кадомида дар кор боша нависа. нархаш 2500 размерои 48 мондагиай 50 52 54 мондагиай 4 размер мондагиай. марҳамат кадомида дар кор боша нависен. турецки размера ма гап намезанам фақат российски гап мезанам барое ки ами российский размер бисёр мепӯшем. размеромона ба российски медонем мо. Нямида танай манекена 48 бинен
чихел кшодаки хшруай 48 размер азнай манекен российский размер 48 ай а турецкий размер ҳозир мегумтонай на 42 ай бинен да 42 тамоман мунон нестай баро ки ё плюс 6 мераванд 42 та 48 мешава ина ҷинсовкаҳо духтаро дар танаи манекен чӣ хел аҷоиботай барои нами ҳавои тирамо ҳавои баҳор ай боле куртаорам мешавад хел ай тагиш ягон хел куртаа ки вай бупуши удлинёни бупуши ягон футболкаи дароз боша бупуши чӣ хел ба зебай нам хел айзону поёнай гӯем на айзону хела поёнай ҳам хел банд дора кисачаҳо дора кисаҳош калони хушрӯан барои телефонандозӣ пешта киса дора ём кисаҳои рабочиам ҳам хел ремен дора ҳам хел духтаро размеро ҳозир мегумтона размераш чандай ҳозир дар танаи манекен 38 боша 44 да мешава 44 ҳастай инҷа да 48 ҳастай баъд 48 ҳастай баъд 52 ҳастай наличи ва ёша ки фурӯхтам да упаковкаҳошон андохта ҳозир худоқат бурда меспорам чӣ хел ки гуфтам бисёр чизои ман уже фурӯхтагия ҳамин размероиш мондагия ҳамуша ман гавзистам баро ки бисёр духтарако передоплата кардан ки мо мумкин успед накунем яке размеромона фурӯшен барои ҳамин пешаки 50% метиян гӯем ё ки 100% пилша метиян ки ваяй аниқ ман нафурӯшам ки омад сразу ҳамон одамда роӣ кунам хел нархи ҷинсовка 2200 ай инаи куртаи дароз духтаро нархаш 2100 рублай бениҳоят модели фасонай агар хоҳен инҷа бандакша мебандин кашида агар нахоҳен просто ҳамхел мебандин ҳамхел кушодак меиста ин размери 48 дар танаи манекен кисачаҳо доран хел хушрӯ кисаҳош рабочиян ҳамхел манжетак остинош пеш ҳамхел замокча дора барои занакҳои кӯдакдор ҳамхел капюшон дора пешакаш ҳамхел маҳкамаки хушрӯ айташ ягон бония капучи капюшон шаклӣ беҳад аҷоиботай ҳамхел дар розай ҳамин Турция моделора аҷоибот медуза ҳамхел дар танаи одам чену чоқ медухтайда намёра ҳамаша бинен то нами ба фикрам ки 170 ҳамин манекен то нами ваяй поёни нами дар замин нарасида меистада қалта кардан дар кор нестай гӯем чену чоқи ҳамин вай медузада одамо медуза ҳамин Турция ҳамиша ман нағз дидам иншалло ки айсипас ҳамин Турция бора заказ кардан мегирем инаиш просто ҳамхел абманкай хай фасон кардагӣ ай шумо дастгири дӯстони азиз ай мо барои шумо ҳамхел чизои беҳтарино ба нархи дастрас заказ кардан иншалло ки ман ҳамаша ба ҳамин нарх набоша ба шариат мемонам ки шумодам даступ набоша мадам гӯем ягон чи фоида мона ин ҳамхел дӯстони азиз марҳамат кадомида дар кор боша ҳама размеро ҳастай ай 44 то 54 качествоаш аҷоиботай тиканаш дух ниткай инаи двойка нархаш 2300 рублай духтаро пешам хел ранги жемпра ғавсакакай барои нами зимистон аҷоиботай ай таги курткаҳои дароз мепӯшем мо зимистонда пуховикҳои дароз мепӯшем плашҳои дароз мепӯшем нами баҳоро боронода ай тагаш мепӯшӣ беҳад аҷоиботай ҳамхел короткияй камтар ҳамхел удлинёнияй неки айзону камтар болоҳай дар манекен маълумай ки
размераш чанқай 170 вай қади манекен дарозиш 170 баланди шохи вай ам хел варианти тёпленький капюшондор размеро ҳама ҳастанд наличи хел шапкадора капюшондора капюшоншам калони хушрой ай 44 то 52 размеро ҳастай налич то 54 ҳастай датанаи манекен размери 44 размери 44 хеле аҷиботай дастакош манжет дора нархаш 2300 рубля духтаро марҳамат кадомида дар кор боша заказ кунед рангинам хеле вандам кавре бин пеш хеле ваяй киса дора ки барои зебушкадаги амхе рабочая ам хеле барои зебуш хушрубои дадруш ягон чиз намеандозия ки хеле кисора инай киртай холияй бебрукай камтарам хеле удлинёнияй гӯем дарозай айзону хела поёнай камтарак хеле разрез дора набим айзону хела поёнай барои нами зимистон айтаги кирто айтаги пуховико пушидан ё ки просто джинскати пушидан кшодаки хушрӯай нам хел вандамкай удлинёнияй гӯем ам хинҷаш киса дора хай фасон пешам хел надпис дора тканаш двухниткай капюшонка дора размеро ай 44 то 54 ҳастай наличи аҷоиботай ҳам хел бироварда якта ба якта барои шуморо нишон додистам инами последнишай ҳам хел платье дарозай ай хели зарчаша нишон додагитон будам инаи светр намедонам чӣ хеле светай ростика бами свети гарчичнияй чун чӣ хеле ҳастай беҳад аҷоибот хушруба зебаирам инаи сини тёмна синишай инам хел духтаро размеро ҳастай ай 44 то 54 якта размери 52 фурӯхтам тамом гӯем ай 44 то 54 ҳастай 52 фурӯхтагиам марҳамат кадомида дар кор боша нависен ҳозирашав наличи ҳастай мол турсия беҳад аҷоиботай мадан маҳқул шид айспас иншоаллоҳ айм турсия заказ кардан мегирам марҳамат кадом модели маъқул шид кадом киртаи маъқул шид размеротон ҳастам наличи дар номерои ман нависен доставка ба ҳама шаҳри Россия ҳастай примерная доставка 300-350 рубл я хел шаҳрода 250 рубл наздикиёи мо боша Москва да 350 рубл ҳам хеле мешада 300-350 рубл доставка барое ки дар ам видео бисёр гап мезанам доставка ҳастай бо мепурсанд доставка ба фалон шаҳр ҳастай меган доставка ҳатман ба ҳама шаҳрҳо мекунем почта Россия кати передоплатай аввал пулшам мегзаронен мо киртара ба ҳамон адресҳои гуфтагитон равон мекунем иншааллоҳ качестваша дида ҳатман маҳқултон мешавад инам хел дӯстони азиз дар номиҷа видеои имрӯзамона ба анҷом мерасонамо аквози мегирем абдуллоҷона дикас почта мерем чизои холаҷонашо роӣ кунем киртои заказ кардагира иншааллоҳ инаша ҳозир ҳамаша ина пакетошон шуда вай кадом видео кардам ҳамаша пакетотошон обратно мегирам вай мекунам ҷобаҷо мекунам иншааллоҳ ки клиентора ждат мекунем ҳатман дастгирӣ кунем видеои моро поделиться кунен дар видео дар имоотон дар ватсапотон чи вай дорем поделиться кунен хештаборотон дароӣ кунен доставкаи мо ба ҳама шаҳрои Россия ҳастай качестваш беҳтаринай Турсия производствояш нам хел аҷоибот киртоо бировардагиай марҳамат заказ кунед дӯстони азиз